манижа чӣ тара аҳволат дар ин нимишаб танҳо айҷо омадӣ ака фирдавс ба ман хиёнат кард чӣ ака ман вақача духта дидум ба чашмои худам дидум ака ман ӯро бовар мекардам на як рӯз на як моҳ солҳои дароз боварш кардам ака ман фикр мекардам ай марди зиндагии ман тамоми ҷавонима даву додум ором ша манижа ман дарди туро мефаҳмам дидан ин фаҳмидан нест шояд ягон ҳамсинфаш боша шояд ягон ҳамкурсаш боша шояд ягон раҳмондаvu раҳгузар боша ягон чи пурсидаиста боша ва дарҳол хулосаи хита мебурорӣ аз ман бояд чӣ кор мекардам акаҷон хаб мекардам чашм мепӯшидам ака не аммо фирор ҳам роҳи ҳал нест толе бо ҳамин сари аҳвол хона меравӣ пеши модарам ҳоли модар чӣ мешавад ту худат нағз медонӣ ки ҳоли модар хуб нест медонам ака лекин манам хаста шидам ака бисёр хаста шидам ором ша хоҳарам биё бармегардем ман худам хати фирдавс гап мезанам ҳамаш ай забони фирдавс мефаҳмем роҳи ҳалша ман миёвам мешавад рафтем не гирья накрафт рафтем